дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. путин ба эмомалӣ раҳмон: тоҷикистон бо муваффақият пеш меравад. мирзиёев президенти кишвар ва мардуми тоҷикистонро бо истиқлолият табрик гуфт. сафорати афғонистон Амрулло Солеҳ дар Душанбе буд ва ба ватан баргашт. маълум шуд ки кадом кишвар Афғонистонро раҳбарӣ мекунад. толибон санаи савганёткунии ҳукумати нави Афғонистонро эълон карданд. бо шарҳи бештари ин хабарҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. владимир Путин раҳбари Русия ба Эмомалӣ Раҳмон раис ҷумҳури Тоҷикистон барқии табрикотие фиристод. иттилоъ додааст дафтари матбуоти раис ҷумҳури Русия. владимир Путин мардуми Тоҷикистонро ба иди давлати 30-юмин солгарди эълони истиқлолият табрик кард. роҳбари Русия ҳамчунин қайд кард ки бо муносибатҳои шарикӣ ба ҳамкории стратегӣ бо Тоҷикистон аҳамияти бузург медиҳад. владимир Путин изҳори итминон кард ки талошҳои муштарак рушди минбаъдаи ҳамкориҳои дуҷонибаро дар соҳаҳои гуногун, инчунин ҳамкорӣ дар доираи иттиҳоди давлатҳои мустақил, созмони амнияти ҳамкории дастаҷамъӣ, созмони ҳамкории Шанхай ва дигар сохторҳои бисёрҷониба таъмин хоҳад кард. владимир Путин инчунин ба президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон саломатӣ ва муваффақият ва ба ҳамаи шаҳрвандони Тоҷикистон хушбахтӣ ва шукуфоӣ таманно кард. президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кишвардори Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев телефонӣ суҳбат намуданд. хабар медиҳад хадамоти матбуоти президенти Тоҷикистон. президенти Ӯзбекистон кишвардор ва мардуми Тоҷикистонро бо 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии кишвар табрик намуд. мирзиёев ба мардуми Тоҷикистон сулҳ, бурдборӣ ва шукуфоӣ таманно намуд. тибқи гузориши котиботи президент дар рафти суҳбат масъалаҳои мубрами ҳамкории дуҷониба баррасӣ шудаанду иҷрои созишномаҳое ки дар Душанбе зимни сафари расмии мирзиёев ба Тоҷикистон ба даст омаданд баррасӣ шудааст. ҷонибҳо алоқамандии худро ҷиҳати густариши минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва шарикии стратегии ду кишвар таъкид намуданд. ҳамчунин дар робита ба авҷ гирифтани танишҳо дар Афғонистон ки ба амният ва суботи минтақа таҳдид мекунад, кишвардорон идомаи муколама оид ба масъалаҳои Афғонистонро дар доираи ҷаласаи ҷашни сарони давлатҳои созмони ҳамкории Шанхай ва мулоқоти сатҳи олӣ дар сиғаи созмони ҳамкории Шанхай ва созмони амнияти ҳамкории дастаҷамъӣ ки нимаи аввали моҳи сентябри соли равон дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад, ҷонибдорӣ намуданд. сафри Афғонистон дар Душанбе Муҳаммад Зоҳир Ағраб дар як нишасти хабарӣ гуфт Амрулло Солеҳ, ноиби президенти Афғонистон, воқеан дар пойтахти Тоҷикистон қарор дошт. ба гуфтаи ӯ пас аз як сафари кӯтоҳмуддат ба Тоҷикистон ӯ билофосила ба ватан ба Паншер баргашт. Муҳаммад Зоҳир Ағраб ҳамчунин гуфт ки ба қарибе дар Паншер бо иштироки ҳамаи роҳбарони низомӣ ки Толибонро эътироф накарданд, ҷаласа ва шӯрои кулли афғон даъват карда мешавад. ёдовар мешавем ки қаблан дар расонаҳо дар бораи фирори ноиби президенти пешини Афғонистон ба Тоҷикистон маълумот пайдо шуда буд, аммо дертар Солеҳ паёми видеоӣ сабт кард ки дар он ин маълумотро рад кард ва изҳор дошт ки дар Паншер аст ва гузоришҳои фирори ӯ таблиғи душманон аст. Солеҳ баъд аз фирори президенти собиқ Ашраф Ғани аз кишвар ки бинобар ишғоли қудрат аз ҷониби аъзои ҷунбиши радикалии Толибон ки дар Русия мамнӯъ эълон шуда буданд, ҷумҳуриро тарк кард, худро сарвари нави ҷумҳурӣ эълон кард ва ба дари Паншер рафт. پاکستان به سیاست داخلی افغانستان مداخله میکند. در این باره سفیر افغانستان در تاجیکستان محمد ظاهر اغرب ضمن نشست مطبوعاتی در دوشنبه خبر داد. به گفته سیاستمدار جنگ در کشور نه تنها بین افغان هاست. پیام ها درباره همکاری مقامات نوی جمهوری جنگیان طالبان و پاکستان اخیراً در رسانه ها زود پیدا می شوند. روزنامه‌نگاران قید میکنند که سرداری حکومت افغانستان محمد حسن آخوند با مقامات کشوری همسایه زیج
алоқаманд аст. пештар як қатор нашрияҳои нерӯҳои ҳавои покистонро дар кӯмак ба толибон дар ҳамла ба вилояти панҷшер айбдор карданд. солҳои 90 покистон яке аз се кишваре буд ки ҳокимияти толибонро дар афғонистон эътироф кард. илова бар ин зимни нишасти хабарӣ дар душанбе Ағраб таъкид кард ки ҳукумати нави ҷумҳурӣ ғайриқонунӣ ташкил шудааст ва шахсан ӯ бо радикалҳо шарик нахоҳад шуд то даме ки онҳо ба эҳтироми ҳуқуқи инсон ва таъсиси ҳукумати фарогир шурӯъ накунанд. сиёсатмадор қайд кард ки ӯ акнун ноиби президенти пешини Афғонистон Амрулло Солеҳро дар Тоҷикистон намояндагӣ хоҳад кард. намояндагони ҷунбиши толибон санаи 11 сентябр маросими савгандиёткунии намояндагони нави ҳукумати Афғонистонро баргузор хоҳанд кард. иттилоъ додааст РИА Новости. интизор меравад ки дар ин маросим намояндагони Русия, Қатар, Чин, Туркия, Покистон ва Эрон ширкат кунанд. ҳамчунин Абдулғани бародар, муовини сарвазири Афғонистон, барои даъват намояндагони як қатор кишварҳои дигар ба ин маросимро ба давлати Қатар сафар хоҳад кард. маълум шуд ки Русия ният надорад аз Москав барои иштирок дар ин маросим ҳайат фиристад. бояд қайд намуд ки 11 сентябри соли 2001 бузургтарин ҳамлаи террористӣ дар таърих ки аз ҷониби гурӯҳи террористӣ Ал-Қоида пиёда шуда буд дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рух дод. ин сана барои амрикоиҳо хотирмон аст, зеро онҳо дар саросари кишвар як қатор чорабиниҳоро баргузор мекунанд. чанде пеш гурӯҳи толибон ҳайати нави ҳукумати Афғонистонро эълон карданд ки боиси вокуниши мухталифи ҷомеаи ҷаҳонӣ шуд. бархилофи ваъдаҳо дар ҳукумати нав занҳо ва намояндагони мақомоти пешини ҷумҳурӣ дида намешаванд. ҳамин тариқ ҳукумат фарогир нест. ҳаминҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоъотии хабар. то барномаҳои дигар таънисияту пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.